сардиҳои шадиди 3 рӯзи ахир сарфи назар аз тадобири оҷили мақомот барои сокинон мушкиле эҷод кардааст. агар рӯзи аввали бориши барф ҳаракати нақлиёт ба мушкил рӯбарӯ гардида буд, ҳоло ҳаракати сокинон дар роҳравҳои яхбастаи пойтахт хатарзор шудааст. вазъият беде бохи месохи намак павақ нашапида раҳ ба раҳ мардан талаб кардест. албатта хатарнок мезана даст пош мешкана то кай дихтир медаи зорон ола мекунӣ. дар ин рӯзҳои сард хатари дигар яхчолҳои азими аз болои биноҳои баландтабақа поин шудааст. саҳнаҳои зиёде ба мушоҳида мерасад, ки зери онҳо роҳрав аст. дар бархе биноҳои истиқоматӣ, махсусан ҳавлиҳо, оби нӯшокӣ ях баста сокинонаш беоб мондаанд. ях буд акаҷон, овоҳо беҳад ях буд. азобҳом хай набуда карочи ака ҳамхе. шабакаҳои иҷтимоӣ дар ин рӯзҳо ба майдони шикояти корбарон аз низоми гармидиҳии пойтахт табдил шудааст. аксарият шиква доранд, ки дар ин рӯзҳо ҳарорати лӯлаҳои гармидиҳӣ ба таври кофӣ гарм нест ва онҳо маҷбуранд, ки барои гарм кардани манзилашон аз печҳои барқӣ истифода баранд. соли гузашта мо ҳатто бекӯрпа беадёл хоб мерафтем. имсол бошад масалан дар гармидиҳан ҳамин шабакаҳои гармидиҳӣ умуман масалан дар бонаш даст мековед ширгарм аст. нисбати соли гузашта ин қадар хуб нест. 3-4 шуд ҳамин чиз идома дорад. чунин нигарониҳо дар ҳолест, ки дар мақомоти шаҳри Душанбе гуфтанд, барои тоза намудани роҳҳо аз барф ва таъмини бехатарӣ наздики 200 адад техникаро сафарбар намуданд. ба иттилои мақомоти пойтахт, барои тоза кардани роҳу хиёбонҳо аз барф ҳудуди 3500 нафар кормандони коммуналии пойтахт ва муассисаҳои нигаҳдории роҳҳо ҷалб шуданд. онҳо барои таъмини бехатарии ронандагон канори роҳҳоро пок карда ва дар роҳравҳо маводи зидди лағжиш мепошиданд.